тӯйхона мотамхона шуд. Мошини домод замони барои арӯс рафтан дучории садама шудааст. дар роҳи ғарм ҷиргатол мошини ҳомили домод ҳангоми барои арӯс рафтан ба садама дучор шудааст. бинобар иттилои манобеи Спутники Тоҷикистон, садамаи маргбор пас аз зуҳури имрӯз дар самти ғарм ҷиргатол дар ҳудуди ноҳияи Яраш рух додааст. манбаъ гуфтааст ки номзади шаҳр аз ҷиргатол буд ва барои оварданаш ба он ҷой мерафтанд. ба иттилои манбаъ дар пайи ҳодисаи нақлиётӣ амаи домод дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида, худи домод ва ронанда дар ҳолати вазмин ба беморхона расонида шуданд. дар мошин домод бо аммааш аҳлинисо ва ронанда амакбачааш ки номаш Дилшодаст буданд. аммааш даргузашт ва домод ва ронанда ба беморхона бурда шуданд, афзудааст манбаи Спутники Тоҷикистон. ин манбаъ гуфтааст ки ҳолати домод ва ронанда низ вазмин арзёбӣ мешавад, бинобар ин ба бемористони ноҳияи ғарм оварда шуданд. дар ин бора ҳоло мақомоти расмӣ минтақавӣ иттилоъ надоданд. киҳо аз Тоҷикистон ба Русия сафар карда метавонанд? ҳатман то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва аз ин маълумот бехабар намонед. мувофиқи дастури ҳукумати Русия аз 16 март вуруди шаҳрвандони хориҷӣ ба хоки Русия манъ аст ба истинои 5 ҳолат. якум ҳолат: шахсоне ки ВНЖ ва ё санади иқомати доимӣ дар Русияро доранд, вале шахсоне ки бо ин санад баъди 16 марти соли 2020 ба Тоҷикистон омадаанд, бо парвози чартерӣ ба Русия сафар карда наметавонанд. онҳое ки ВНЖ доранд ва ё аз ин пештар омада буданд, метавонанд сафар кунанд ба Русия. дуюм ҳолат: шахсоне ки ширкаткунандаи барномаи кӯчбандӣ ва ё переселение ба забони русӣ ҳастанд ва ҳамчунин аъзои оилаи онҳо ба парвозҳои чартерӣ аз Тоҷикистон ба Русия роҳ дода мешаванд. сеюм ҳолат: агар ҳамсар, фарзанд ва ё падару модари шахс шаҳрванди Русия бошад, мусофир бояд дар ин бора ҳуҷҷати тасдиқкунандаро пешниҳод кунад ва ба Русия сафар кунад. чорум ҳолат: агар шахс бо ҳадафи табобат ба Русия биравад ва барои исбот аз ягон беморхонаи Русия даъватнома барои табобат ва ё аз Вазорати тандурустии Русия санад пешниҳод кунад ва ба Русия сафар кунад. панҷум ҳолат: агар шахси наздик аз ҷумла ҳамсар, волидон ва ё фарзанди шахс дар Русия бемор асту ва ӯ ба парасторӣ ниёз дорад, ин қабл афрод ҳам бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ метавонанд вориди Русия шаванд. тамошобинони гиромӣ, агар видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад, ҳатман дар видеои мо лайк монед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо одноклассник падилиса кунед. то видеоҳои ояндаи мо, худо ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад.